Дӯстони азиз, бисёр кас пурсида буданд хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Ина мувофиқи талаб барои шумо хонаи фурӯшӣ дар кӯчаи Пушкин аст, дӯстони азиз. 4,5 сотиқ. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Имрӯзанги навори мо хонаи фурӯшӣ. Бисёр кас пурсида буданд, ки хонаи заминӣ. Ина, дӯстони азиз, хонаи заминӣ аст дар маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ, Калхозобод, дӯстони азиз, кӯчаи Пушкин дӯстон аст. Аз тарафи КЖКП ҳам хел рост омадем, рӯпарош КЖКП рост омадем ҳам хел, дӯстони азиз, чорум ё панҷум дарвоза исм бошад, аз тарафи Зубной мебинед, дӯстони азиз. Кӯчаи Пушкин, лаби дарёи Қумсангир аст, дӯстони азиз. Масъалаи об муаммо нест, самотёк насоса мондагӣ омода мегирад бемалол. Хонамон, дӯстони азиз, 4,5 сотиқай. Ҳамаша барои шумо ҳозир нишон медиҳем, тамошо кунед. Ҳавлӣ медорем, дӯстони азиз. Дӯстони азиз, дар ин ҷо ҳезумхона аст, ҳаммоми зимистона, ҳоҷатхона и хона. Дар инҷа як ду комната, се комната аст. Ипарада время карда нав сохтагия. Акнун ҳозир ҳамаша барои шумо мефаҳмонем, баъд нархоша охирда гап мезанем. Ина ҳавлиро тамошо кунед, дӯстони азиз. Ҳавли. Ипарада хонаҳо ҳаст. Ҳавзора ипара насос мондагия, бемалол дарё об омада мегирад. Дар ин ҷо як верандаи калон аст, детский хона аст, якта меҳмонхонаи калон, ипарада як меҳмонхонаи калон аст. Ҳозир ипараша нишон медиҳем шумода. Тамошо кунед ҳавлиро, дӯстони азиз. Ипарада ина хонамон аст. Ҳозир аяла барои шумо нишон медиҳем. Исм бошад ҳезумхона бо кладовка. Ҳозир ин хона медорем, дӯстони азиз, тамошо кунед. Ипара ина як верандаи калон аст, дӯстони азиз. Исм бошад ҳаммом аст. Ҳаммом, ҳоҷатхона шароитош аст. Ипара як меҳмонхонаи дигар. Меҳмонхонаи калон аст. Таш пол кардага иҷа стяжка. Ипара ина, дӯстони азиз, бо дар инҷо ду комнатаи дигар аст. Ина ипара комнатаи дигар. Исмаш бошад, дӯстони азиз, детский. Мақсад ки акнун чизчораша ҷамъ кардааста. Аҳамият намедиҳем. Детский комната, исм спальня мешавад, агар спальня карда набошед. Ипара ина бо ҳамон веранда давомаш, тирезаош пластик мондагия. Акнун ҳозир ӯ хона мезгарем. Хуллас, дӯстони азиз, ҳавлимон 4,5 сотиқа, ҳуҷҷатош 100%, ягон муаммо нест, худо хоҳад. Ипарада хона ҳаст, ишам нишон медиҳем. Оянда мумкин ремонт кунем. Хай, шароитон бошад, ремонт кунем, бо хубтар аст. Набошад, ҳам хел зиндагӣ кардан мегирем. Ина ипара, дӯстони азиз. Инҷа дар ҳамон якта кладовка ҳаст, майдак. Ина, дӯстони азиз, исса бошад як ҳамон хонаи калон аст. Анакнун тарафи ошхонаву кладовка мезгарем. Ипарам ошхонаву кладовка аст, дӯстони азиз. Хуллас, нархи хона, дӯстони азиз, 630 ҳазор сомонӣ. Иншоалло бо савдо мешавад. 4,5 сотиқаи. Ипарада сета хона ҳаст. Чорта бигӯем мешавад, якта верандаи калон аст, якта меҳмонхона калон, инҷа як спальня, як детский спальня ҳаст. Исида бошад, дӯстони азиз, дута комната, исш бошад бо ҳамон кладовкаву ошхона. Хуллас, нархаш 630 ҳазор сомонӣ, иншоалло бо савдо мешавад. Маркази ноҳияи Ҷалолиддини Балхида, назди КЖКП аст, рӯпарои КЖКП, кӯчаи Пушкин. Рақамҳо дар зери навор, бемалол занг зада муроҷиат мекунед, дӯстони азиз. Саломат бошед.